ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо кардед. Содаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. бародарон, имрӯз дар бораи якумин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ тавр истиқлолияти худро Тоҷикистон ба даст оварда буд маълумот медиҳем. эълон кардани истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи Иттиҳоди Шӯравӣ. 24 августи соли 1990 иҷлоси дуюми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 12-ум эъломияи истиқлолияти Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистонро дар ҳайати Иттиҳоди Шӯравӣ таҷдид ёфта қабул намуд. дар эъломия муҳимтарин моддаи 4 мебошад, ки дар он дараҷаи соҳибихтиёрии ҷумҳурӣ акс ёфтааст. аз ҷумла дар он таъқид гардидааст, ки Тоҷикистон дар ҳудуди худ ҳама масъалаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва маданиро ғайр аз масъалаҳое ки ихтиёран ба салоҳияти Иттиҳоди Ҷумҳуриявӣ дода мешавад, мустақилона ҳал мекунад. албатта аз мазмуни худи эъломия ва ҳуҷҷатҳои дигар маълум мешавад, ки чунин вазифаҳо ба монанди ҳимоя, беқадарии давлат, авиатсияи шаҳрвандӣ, роҳҳои иттифоқӣ, энергетика ва ғайраҳо ба ихтиёри Иттиҳоди Навӣ таҷдид ёфта гузарад. ҳамин тавр Тоҷикистон дар асоси эъломия 24 августи соли 1990 дар ҳайати Иттиҳоди Навӣ, ки дар назар доштанд собистиқлолии худро эълон карда, ҳуқуқҳои худро дар доираи ин иттифоқ муайян карда буд. минбаъд 9 сентябри соли 1991 рӯзи эълони истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ва ба ин эъломия тағйиру иловатҳои зарурӣ дохил карда шуданд. баъд 24 ноябри соли 1991 дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол аввалин интихоби президентӣ баргузор мегардад, ки дар он Раҳмон Набиев бо касби 56% оро ғолиб дониста мешавад. мухолифонаш ӯро ба тақаллубкорӣ муттаҳам месозанд. Раҳмон Набиев 5 октябри соли 1930 дар деҳаи Шайх Бурҳони ноҳияи Хуҷанд, ки феълан ноҳияи Ғафуров номида мешавад ва марбути вилояти Суғд аст, дар оилаи деҳқон чашм ба дунёи ҳастӣ кушодааст. Раҳмон Набиев фаъолияти меҳнатии худро соли 1946 ба ҳайси муҳосиб дар колхоз шурӯъ кардааст. ҳамон сол ӯ ба техникуми хоҷагии қишлоқи Ленинобод дохил гардида, баъди хатми он соли 1949 ба Институти ирригатсия ва механизатсияи хоҷагии қишлоқи шаҳри Тошканд қабул мешавад ва фаъолияти худро давом медиҳад. аввал ходими сиёсии Тоҷикистон буд, баъд раиси шӯрои вазири Тоҷикистон аз соли 1973 то 82, котиби якуми кумитаи марказии ҳизбии коммунистии Тоҷикистон аз соли 1982 то 85 ва президенти якуми Тоҷикистони мустақил аз соли 1991 то 92. баъд 7 сентябри соли 1992 дар майдони ҳавои шаҳри Душанбе як гурӯҳи силоҳбадастон Раҳмон Набиевро маҷбур ба додани истеъфо аз мансаби президентӣ мекунанд. Раҳмон Набиев баъди ин ҳодиса ақаллан ба сиёсаташ барнагашт. Раҳмон Набиев 11 апрели соли 1993 дар хонаи худ дар Хуҷанд аз дунё чашм мепошад. расман сабаби марги ӯ ҳамлаи қалбӣ эълон карданд, вале муҳаққиқону коршиносон фарзияҳои дигарро низ пешниҳод мекунанд. бародарон, ин буд каме маълумот дар бораи истиқлолият ва якумин президенти Тоҷикистон. дар охир баёнатҳо мегузорем навор дар бораи ҳикоятҳои ибратнок ва зиндагиномаи бузургони тоҷик, то ки як тоҷик бузургони худро шиносад ва дорои ҳикмат гардад. бародарон, агар навори мо ба шумо писанд омад, лайкро пахш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошед.